дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. Инак дар соли 2021 дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон аввалин вохӯрии дӯстона ва таҷрибавии худро бо дастаи мунтахаби Урдун дар шаҳри Дубайи Амороти Муттаҳидаи Араб шоми рӯз барпо кард ва бо натиҷаи 2-0 мағлуб гардид. Дар ин вохӯрӣ сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев инҳоро ба майдон овард. Рустам Ятимов, Ваҳдат Ҳанонов, Давронҷон Эргашев, Аҳтам Назаров, Манучер Сафаров, баъдан Искандар Ҷалилов, Амирбек Ҷурабоев, баъдан Абдулмумин Забиров, Муҳаммадҷон Раҳимов ва баъдан Ислом Зоиров, Ҷаҳонгир Эргашев, баъдан Табризи Давлатмир, Эҳсони Панҷшанбе, Алишер Ҷалилов, Манучер Ҷалилов, баъдан Тоҳир Малодӯстов ва ҳамин ҳайат буд. Ва футболбозони дастаи мунтахаби Урдун муваффақ шуд ки баъди ҷазои 11 метра ҳисобро кушоянд. Аҳмад Ҳамдунӣ тӯбро ба дарвозаи Рустам Ятимов зад. 1 дақиқа то анҷоми қисми аввали вохӯрӣ бори дигар урдуниҳо тавассути Муҳаммад Абузрек голи дуюми худро ба самар расониданд. ҳамакнун боз як вохӯрии таҷрибавӣ дар доираи омодагӣ ва бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ва Осиёро футболбозони мо бо ҳамин даста рӯзи 5 феврал баргузор менамоянд. дар ин баробар хабари хуш ва бозии зеборо мо аз футболбозони дастаи мунтахаби то 17 солаи кишвар ки дар ҷоми рушд дар шаҳри Мински Беларус иштирок доранд шунидем ва тамошо кардем. Шогирдони Аҳлиддин Турдиев ба ин бозиҳо бо ҳайати комили худ омаданд ва ҷолибу гуворо ҳунарнамоӣ карданд. ҳарифи аввалини худро онҳо бо натиҷаи 7-1 мубталои шикаст карданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон имрӯз бо пироҳанҳои сурх дар майдон буд ва дар муқобили дастаи Қазоқистон бозии ниҳоят ҷолибу серголро ҳам нишон дод. ҳаминро ҳам гуфтам ба маврид аст ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъди бо дастаи мунтахаби Эрон бозӣ карданаш ҳайати худро тағйир дод ва инҷо мо аллакай дар дақиқаи 32 голи Абдулфаттоҳ Худойдозодаро дидем ки ҳисобро боз кард. ҳоло инҷо футболбозони мо вақте ки таҷдили ин гол мекунанд бояд гуфт ки ба ҳайат омадани Алиҷони Айнӣ ва дигар бозигароне ки баъдан ба ҳайати даста пайвастанд тавонистанд боз нури бозии бачаҳои моро боз пурнуртар кунанд. хуб бубинед дӯстони гиромӣ, ҳарчанд каме ҳам бошад сифати наворҳо бадтар ҳастанд, вале мо зарур шуморидем ки ин бозии муҷаллои футболбозони тоҷикро нишон диҳем. ин голи дуюм аст ки Меҳрубон Каримов дар дақиқаи 54 ба нишон расонид. бозигузории онҳо ҳамон бозие ки солҳои пешин мо дида будем, ҳам дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё ва ҳамчунин дар бозиҳои ҳатто ҷоми рушд ки соли гузашта ҳам ин даста дар ҳамин ҷо ҳунарнамоӣ карда буд, ҳамон тавр аст. футболбозони мо якдигарро хеле хуб меёфтанд ва дар мавриди хеле зарурӣ тӯбро ба якдигар мепартофтанд ва ин ҷо ҳам дидем ки Амирҷони Фаррухзод бисёр як паси головари зеборо ба ҳамдастааш партофт ва боз як ҳолати дигар ва Алиҷони Айнӣ ки чанде пештар дар борааш гуфтем дар дақиқаи 60 ҳисобро 0-3 кард. дар ин ҷо бубинед Қазоқистон ба ҳайси мизбон муаррифӣ мешавад, чун дар сархати ин бозӣ қарор дорад ва футболбозони мо ҳамин гуна бисёр моҳирона дарвозабони дастаи мунтахаби Қазоқистон Азамат Сариевро маҷбур мекарданд ки тӯбро болои ҳам аз дарвозааш гирад. аллакай баъди 6 дақиқаи дигар боз як ҳуҷуми ҷолиби футболбозони мо ва боз бо як голи дигари Хусраф Тоиров ҷамъбаст мешавад. ин голи пай дар пай аллакай Абдулфаттоҳ, Меҳрубон, Алиҷон, Хусраф ҳам навбаташ расид ва дар мавриди дигар баъди 5 дақиқаи дигар футболбозони дастаи мунтахаби Қазоқистон боз ба як иштибоҳи дигар роҳ доданд ки инро мо шумо хоҳем дид. албатта тавре гуфта будем, инҳо умедҳои футболи Тоҷикистон ҳастанд ки дар ояндаи наздик боз маҳорати худро дар сатҳи байналмилалӣ нишон хоҳанд дод. ҳоло ин ҷо яке аз ҳуҷумҳои бобарони дастаи мунтахаби Қазоқистон бо голи Никита Губарев ҷамъбаст шуд ва ин ҷо дақиқаи 71 буд ва мо якумин голро аз ҷониби Никита гирифтем ва ин албатта боз ҳуҷуми футболбозони моро бештар кард. дар натиҷа боз як ҳуҷуми дигар аз ҷониби Хуршед Давлатзода бо гол анҷом дода шуд. бубинед бисёр ҳам бозии ҷолиби футболбозони мо аз масофаҳои дур зарба задани онҳо ва баъдан роҳи дурусти давом додани ҳуҷумро
пайдо карданашон ба дилҳо умед мебахшад. ҳоло бубинед инҷо дар ҳолати такрорӣ маълум аст ки аз байни чанд нафар муҳофизатгарон Хуршед Давлатзода гӯли зеборо зад. Ин дақиқаи 82 буд ва боз 4 дақиқаи дигар боз як ҳуҷуми бо суръати футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва боз як гӯли дигар. Бубинед ин сеюмин голе ҳаст ки мо аз канори чапи майдон вориди дарвоза мекунем. Шаҳриёри Иноятулло ҳам номи худро дар протоколи ин бозӣ сабт кард ва футболбозони мо дар ҳақиқат тавонистанд ки бозии ниҳоят зебо нишон диҳанд. баъди ин ғалабаи ниҳоят калони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар расонаҳои иҷтимоӣ хеле зиёд баҳсҳое ҳам эҷод шуданд, аммо ин баҳсҳо инҷо боиси масалан хархаша нест ки дастаи Тоҷикистон пурзӯртар аст ё Қазоқистон. Ба ҳар нав мо нишон додем ки дар майдон 7 тӯб зада метавонем ба дастаи футболаш ба Аврупо нигоҳ мекунад дастаи Қазоқистон. Дар дақиқаи охири вохӯрӣ Асадбек Ҷӯрабекзода аз ҳамин гуна масофаи дур ки зарба зад, бозингари дигари мо ҳамин тӯбро аз ҳама пеш ба тӯб расид ва тӯбро вориди дарвоза кард. Ин Асадбек Ҷӯрабекзода аст ки ҳоло мо шумо дидем. Инҷо ҳоло бори дигар мебинем чӣ гуна зарба аз масофаи дур ба дараҷаи олӣ ҳам иҷро карда шуд. ҳисоби 7-1 пирӯзии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва акнун футболбозони мо дар бозии дигар бо Молдова рӯзи 3 феврал вомехӯранд. Конфедератсияи футболи Осиё тақвими бозиҳои Лиги Чемпионҳои Осиёро ки дар он истиқлоли душанбе ҳунарнамоӣ мекунад ба tasvib расонид. Тавре хабар доред, тибқи қуръакашии Истиқлол дар гурӯҳи А якҷоя бо дастаҳои футболи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ, Шабоб Ал-Аҳлии Дубай аз Амороти Муттаҳидаи Араб ва ғолиби ҷуфти бозии плей-офф миёни дастаҳои Ал-Ғаррафаи Қатар ва АГМК-и Ӯзбекистон баромад мекунад. Ин бозиҳо аз рӯзи 15 апрел шурӯъ мегарданд ва Истиқлол бо Шабоб Ал-Аҳлии Дубай қувва месанҷад. Марҳилаи гурӯҳии мусобиқа дар минтақаи ҷануб ба шакли мутамарказ аз 14 то 30 апрел доир хоҳад шуд. тақвими бозиҳо бо иштироки дастаҳои футболи Тоҷикистон, Равшан ва Хуҷанд дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё низ нашр шуд. Мусобиқа 14 май шурӯъ мегардад. Аз рӯи натоиҷи қуръакашӣ марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ғолиби ҷоми Тоҷикистон Равшани Кӯлоб дар гурӯҳи И баромад мекунад. Дар ин гурӯҳ Дордои Бишкек ва Аҳли Туркманистон низ қарор доранд. Барандаи медалҳои нуқраи чемпионати Тоҷикистон дастаи Хуҷанд бошад, дар гурӯҳи Ф бозӣ хоҳад кард. Рақибони ин даста дар гурӯҳ АГМК ё худ Насафи Ӯзбекистон, Алтини Асри Туркманистон ва Олои Қирғизистон мебошанд. Бозиҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба тартиби мутамарказонидашуда аз 11 то 20 май гузаронида мешаванд. ғолибони гурӯҳҳо дар бозии ниҳоии минтақавӣ бо ҳам вомехӯранд. мусобиқаи интихобии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар минтақаҳои гуногуни мамлакат идома доранд. Дар минтақаи марказ ки бозиҳо дар ду гурӯҳ дар ҷараён ҳастанд, тақрибан ҳамаи дастаҳои муваффақ муайян гардиданд. Дар гурӯҳи А шоми дирӯз натиҷаҳои ғайричашмдошт ба қайд гирифта шуданд. клуби футболи Регари Тадас ки аз Лигаи олӣ ба якум фаромад аз номдорон наҳаросида пеш аз ҳама ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифт. ба шарҳи мо таваҷҷӯҳ кунед. Регари Тадас дар вохӯрии аввалинаш дастаи Шоҳ Мансурро бо натиҷаи 4-1 мағлуб карду дар вохӯрии дуввум ба дидори дастаи Локомотив Помир омад ки ҳоло ин наворҳоро шумо тамошо мекунед. Дар ин вохӯрӣ ҳам футболбозони шаҳри Тухмзода худро хуб нишон доданд. ду дастае ки аз Лигаи олӣ ба Лиги якум нузул карда буданд, бозии зебое нишон доданд. Диловаршоҳ Ғаниев дар дақиқаи 12 ҳисоби бозиро боз кард. баъди ним соати бозӣ ба роҳи оҳанчиён муваффақ гардид ки баъди зарбаи Шоҳрух Сангов тавозуни баробариро бар ҷой гузоранд. ба он нигоҳ накарда ки дар ин вохӯрӣ лаҳзаҳои фаровони голзанӣ ҳузур доштанд, танҳо дақиқаи 82 барои Регар бо муваффақият ҷамъбаст гардид ва Азизбек Далиев бори дигар тӯбро вориди дарвоза кард ва Регар Тадас ба ғалаба комёб гардид.
шоми дирӯз футболбозони Регаи Тадаз дар шаҳри Ҳисор рақиби аз ҳама асосии худ дастаи Кӯктошро ба шикаст рӯбарӯ карданд ва бо натиҷаи 3-2 пирӯз гардиданд. Ин ғалаба имкон дод, ки Регаи Тадаз пеш аз анҷоми бозиҳои гурӯҳи А рӯйхати бозиҳои финалиро ба даст орад. Дар ин гурӯҳ клуби марказии варзиши Артиш бар Локомотив Помир бо ҳисоби 6-3 зафар ёфт. Аммо мубориза барои боз як рӯйхати дигар маҳз байни Кӯктош ва клуби марказии варзиши Артиш идома меёбад. ҷадвали гурӯҳи А чунин шакл гирифтааст. дар гурӯҳи Б мусобиқаҳо ба анҷом расиданд ва дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Барқчӣ ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон рӯйхат гирифтанд. Дастаи Истиқлол, ки баъди даври дуввум ба бозиҳои ниҳоӣ рӯйхат гирифта буд, дар даври охирин бо дастаи Душанбе 83 вориди майдон шуд ва бо натиҷаи 1-0 мағлуб гардид. Ин наворҳо ҳоло манзури шумост. баъди ғалабаи аввалин бо натиҷаи 5-0 футболбозони дастаи Истиқлол ба садри ҷадвали мусобиқот баромаданд ва дар бозии дуввуми худ бар Барқчӣ бо натиҷаи 2-0 ғалаба карда пеш аз муҳлат ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон рӯйхат гирифтанд. шояд ҳамин бошад, ки дар вохӯрие, ки ҳоло мебинем, Истиқлол аз дастаи Душанбе 83 дар даври охирин ба мағлубият дучор шуд. Ягона тӯбро Шавкати Ҳотам дар дақиқаи 22 ба ҳадаф зад. дар ин гурӯҳ Барқчӣ ваҳдатро бо нишондоди 4-2 мағлуб намуда дуввумин дастае гардид, ки ҳаққи ширкатро дар бозиҳои ниҳоӣ ба даст овардааст. мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар минтақаи Хатлон ба анҷом расид. дар он дастаҳои Хатлони Бохтар, Бохтари 33, Моҳири ноҳияи Ёвон, Паншери Ҷалолиддини Балхӣ, Чашмаи шаҳри Тус ва Пахтахори Хубодиён бо ҳам қувоз буданд ва бозиҳо ба анҷом расиданд. тавре гуфтем, дар он дастаи Хатлон бартарӣ нишон дода соҳиби ҷойи аввал гардид. ба ҷадвал таваҷҷӯҳ кунед. дар минтақаи Кӯлоб ҳамоно бозиҳо барои ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ба анҷом нарасиданд. дар он дастаҳои Равшани Кӯлоб, Шоҳини Муъминобод, Сарҳадчӣ, Ҳосилоти Фархор, Гулбуки Восе ва файзканди ин ноҳия муборизаро идома медиҳанд. дар ин гурӯҳ футболбозони Равшан алҳол пейсафанд. ҳоло ба ҷадвали ин гурӯҳ ҳам таваҷҷӯҳ мекунем. ба чемпионати Ҳиндустон таваҷҷӯҳ мекунем. дастаи Ченаини Фатҳулло Фатҳуллоев ин дафъа дар сафар дар даври 15-уми Суперлига бо дастаи Ҳайдаробод қувва санҷида бо натиҷаи 2-0 мағлуб гардид ва аз зинаи панҷум ба шашум поён рафт. лаҳзаҳои ин бозиро манзур менамоем. дастаҳои Ҳайдаробод ва Ченаин дар ҷадвали мусобиқоти Суперлигаи Ҳиндустон тақрибан баробар буданд. як зина онҳоро аз ҳам ҷудо мекард ва Ҳайдаробод имтиёзи бештар дошт. аммо ин бозие, ки бояд баргузор шуд, агар яке аз дастаҳо ғалаба мекард, ҳатман ба ҷои сеюм мебаромад ва ин ба футболбозони соҳибони майдон муваффақ шуд, ки ба пирӯзӣ ноил шаванд. ҳоло Франсиско Сандаса, ин бозингари 36-солаи испанӣ, дар дақиқаи 28 ҳисобро кушод ва соҳибони майдон дастаи Ҳайдарободро ба сафи пеш баровард. аслан дар мадори бозиҳои Суперлигаи Ҳиндустон, Ченаин бо Ҳайдаробод ду бозӣ ба нафи худ анҷом додааст ва дар ду бозии дигар мағлуб шудааст. яъне баробар ҳастанд. ва ҳоло мо Фатҳулло Фатҳуллоевро мебинем, дӯстони гиромӣ, ки дар нимаи дуюми ин вохӯрӣ ба ҷои Сой Синх ба майдон омад ва дастури хуб ҳам гирифт ва дар ин бозӣ маҳз ин бозингари тоҷикистонӣ метавонист ҳисобро дигар кунад. ин лаҳзаҳо ҳоло фаро мерасанд. мову шумо хоҳем дид. Фатҳулло Фатҳуллоев дар ин даста ҳарчанд дар қисмҳои асосӣ аз аввал ба майдон меомад, ҳоло каме ҳам бошад тағйирот дар бозии шояд Фатҳулло бошад, ки сармураббиашон Ксаба Ласло ӯро дар нимаи дуюм ба майдон меорад ва дар як ҳуҷуми хеле барқвор Фатҳулло Фатҳуллоев бисёр як ҳуҷуми хубро метавонист бо гол анҷом диҳад, аммо ин тавр нашуд. ҳоло ин ҳамлагари дастаи Ченаин буд, ки аз дур зарбаи сахт зад ва ҳоло мо бори дигар
این ضربه رو میبینیم. ضربه نیویت خوبی سابیا بود، کاپیتانی دسته چنین و توپ با تیری دروازه برخورد. در مورد دیگر فوتبال بازی ما فتولویف هم در این بخوری یک ضربه رو با تیری دروازه روان کرد. همین ضربه‌ای که حالا دیدید فتولو بود، قریب با گل این توپ وارد دروازه میشد. ضربه فتولو با تیری دروازه زد و این دومی ضربه بود که فوتبال بازی دسته چنین با سوی دروازه میزدند، ولی در این بخوری نشان راستر فوتبال بازی دسته صاحبان میدان حیدرآباد بودند و جوئل جوزف چیانس بازیگر استرالیایی، این بازیگر 30 ساله هم در همین دسته حیدرآباد بازی میکند. گل دوم رو زد و در نتیجه حیدرآباد با حساب 2-0 غلبه کرد و به زینه سوم جدول مسابقات برآمد. در لیگ برتر امارات متحده عرب که دسته شباب الاهلی رقیب استقلال دوشنبه در لیگ چمپیونای آسیا برآمد میکند، در دور 14 بر الاتحاد کلبا پیروزی به دست آورد. شباب الاهلی حالا در زینه ششم جدول مسابقات قرار دارد و 22 امتیاز به دست آورده است. از سبب اون که نوارهای صفتش بلند بازی بین دسته‌های شباب الاهلی و الاتحاد کلبا به ما دسترس نشد و این واخوری با حساب 2-0 به نفع شباب الاهلی جمع بست گردید و گل‌ها رو محمد جمعه با مجید حسن زدند. ما بازی بین دسته‌های دیگر الشرجه و الفجیر رو یافتیم که صفتشون خیلی بلند بودند و این بازی یکی از بازی‌های بهترین بود که 5 توپ وارد دروازه ها گردید و اینجا دقیقه 38 است. چایو از دسته شارجه حساب رو باز کرد و 1-0 میمونان رو به صفحه پیش برآورد. اما دیر نگذشته حساب بازی باز بعد ضربه ایگور کورونادو در دقیقه 54 دیگر شد. گل دومش رو دسته شارجه با ثمر رسانید و بعداً باز یک امکانات دیگری گلزنی برای فوتبال این دسته پیدا شد. در دقیقه 61 بار دیگر قاعده بازی ویران شد، هرچند اینجا داوران دیدن بله قاعده ویران کنی بود و ضربه پنالتی تعیین گردید که آن رو خود ایگور کورونادو با ثمر رسانید و دوبل خود رو حالا بار دیگر بینید. خب اینجا در حقیقت اگر ناصر نگاه کنید شاید ضربه پنالتی نبود. خب به هر نحو ایگور کورونادو در قسم اول شارجه رو با حساب 3-0 به صفحه پیش برآورد و در قسم دوم تنها فوتبالبازان الفجیر توانستند که به زدن گل موفق شوند. دقیقه 67 از ساموئل آرمنتروس از پنالتی حساب رو 3-1 کرد و بعدا در دقیقه 81 باز یک توپ دیگر رو آلوارو دی اولیویرو به نشان رسانید. بازی با حساب 3-2 جنباز شد. در این باره گفتن به مورد است که در همین دور الواس در سفر بانیوس رو با حساب 0-2 مغلوب کرد. اینچنین دیگر بازی‌های الجزیره با النصر با حساب 3-0 به نفع الجزیره انجام یافتند. اجمون بر الدفرا با حساب 2-1 پیروزی به دست آورد. در بازی‌های لیگ استرالیا بریسبن روار به زینه اولی جدول مسابقات برآمد. آهسته دسته‌های نامدار این کشور موقعشان را در جدول مسابقات بهتر می‌نمایند. در دور نوبتی بریسبن روار در میدانش به غلبه نائل شد. در حقیقت دسته‌هایی که خیلی پرقوت هستند و حالا چون دوره‌های نو دورهای در چمپیونات لیگ در نظر دارم دور چهارم پسی سر می شود و دور پنجم هم فوتبال بازان دسته ها یعنی کلوب هایی که بهتر هستند در این وکوری تناسباً بازی زیبا نشان میدهند و در این بازی بریسبن روار و ادلید یونایتد هم ما گل های زیاد رو دیدیم. پیش از همه ونسل خالص در دقیقه 37 حساب رو شد. حالا این حالت رو ما دیدیم 1-0. سپس صاحبان میدان باز در دقیقه 45 توسط اوشیا گل دیگر رو هم به ثمر رسانیدند و حساب رو باز دو بالا ساختند. این توپ ها رو ببینید چگونه از مسافه دور سر زیبا هم زده می شود. به هر نحو دقیقه 78 هم برای صاحبان میدان دقیقه با موفقیت بود، یعنی با برار بود و آنها توانستند باز ونسل خالص رو
бо дарвозабон рӯбарӯ бароранд ва Венсел бошад дар ин ҷо хато накард ва аз масофаи дур аз зери пӯи дарвозабони Аделеида Дилаинов тӯбро ворди дарвоза намуд. Як голи дигар дар дақиқаи 82 аз ҷониби Натан Константопулос зада шуд. Инро хоҳем дид. Дар лига бошад бозиҳо идома доранд. Дар ин дар Мелбурн Сити аз Перт Глори бо ҳисоби 1-3 мағлуб шуд. Central Coast Marines аз Wellington Phoenix бо ҳисоби 1-2 шикаст хӯрд. Central Coast чанде пештар аллакай дар зинаи аввали ҷадвал ҳам қарор дошт ва ин голи Натан Константопулосро мо ҳоло гуфтем ки дар ин ҷо ҳаст ва ҳамин тариқа мубориза барои медалҳо идома меёбад ва нав ин чемпионат ҳам шурӯъ шудааст. Just north of Brisbane, Redcliffe. Goingham came out for about 3 seconds before full time was blown. акнун мегузарем ба озмуни пешгӯӣ аз шумо тӯҳфа аз мо. ҳоло ба натиҷаи бозиҳои ҳафтаи гузашта таваҷҷӯҳ карда ҷавобҳои худро муқоиса кунед. ғолибро мо барои гирифтани тӯҳфа ҳафтаи оянда ба студия даъват мекунем. ин ҳафта Обиҷон Ашуров аз сарпарастони мо соҳиби ҷоиза гардид. муваққатан мо озмуни худро то пайдо кардани сарпарасти нав ба таъхир мегузорем. ба ширкати Вегафарм ва марҳами Парлифен ки то ин дам бо мо буданд изҳори сипос менамоем. дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиё ба анҷом мерасад. боқӣ сарбаландиву пирӯзии шумо орзуи мост. худро эҳтиёт кунед. хайр.